ма Шаҳбоза шу медам. Мара дар давраи тинҷӣ чи доля бастӣ мега. Ма доди худорам доля бастагиам. Ма тоқитаверам. Ина шуморам доля бастагиам. Бо вуҷуда яъде гапи дига буд, ози у гапора ма бугум нагум. Бугум минат мешава. Нагум меган нагуфтӣ. Барои ҳамин биё мегум. Ма дар Шаҳбоз ҳаққи устодӣ дорум. Ва ҳамин чиза Шаҳбоз чӣ кард? Доля номаш кард. Рӯмона байни халқ сиёҳ карда. Доля гуфта, ма ҳамин чиза дар назар доштам. Доля ам нагуфта будем, мо ҳақ гуфта будем. Шахер ай Авлод медиа биромад, ай пишти ҳамин доля. Навик ай Рестпрош биромад, ай пишти ҳамин доля. салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудани ҳастед, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз софсавдо кӯмак мекунад. Доставка ба Москва ва дигар шаҳрҳои Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран. خلاصه гап разбори шумо хел буд ки шумо гуфтаин батл намеша ва Шон-МС гуфт ки мешава ва оқибат хайр нашид. Оқибат нашуд. яъне ки гапи шумо шин. Агар ма метонистам ина ҳозиам метонам ки инатам нашид бугу, не ки ма кор надорум, накард. Мисол шартҳое вай монда буд ки ма агар накунам мисуса, мисол то чанде ки ма Шаҳбозам мешиносам, вай метавона ҳози бо видео бирора ки ма гуфта будам мекунам, не ки нагуфтам кай. Мефаҳмем? Ма мисол ма кати Eminem батл мекунам. Мекунам 100% гарантия, не ки намегум кай. Ё ма мемирам, ё Eminem мемира. Ин ду варианта фаҳмидеси? Ана нашуд чиз. Ма Шаҳбоза шу медам. Хуб, муҳтарам Шаҳбоз, Шон-МС ё ин ки кулли мухлисои Шаҳбоз. Шаҳбоз яхе одамае ки ма бо мегум, вай чизе бига мухлисош ҳамура меган ҳамун гап ростае. Ма ҳозир бугум барои чӣ ма вая шу намедидам, ма вая просто яъде чӣ катиш гап зада будам, ҳамунҷо яъде гап ай Шаҳбозам биромада буд ва ай марам биромада, як дигар нофаҳмӣ шида буд дар ҳамун давраи айтим ва онаҳу гапеш ки мара дар давраи тинҷӣ чи доля бастӣ мега. Биё ҳамин сухана муайян кунем барои мухлисои Шаҳбоз ва ҳамаи ҳамон одамое ки хиёл мекунанд ки ман дар давраи тинҷӣ Шаҳбоза доля бастам. И хале ки боша гӯё ки ман доди худорам доля бастагиам. Чанд муддате ки дар FTG кор кардам. Ма тоқитаверам. Ина шуморам доля бастагиам агане. Хиткадӣ мақсад гап дар бораи чӣ мерава? Дар давраи айтим Саъди Норматов шоҳидай, вес бачаҳои айтим шоҳиданд ва ман намедонам даже мухлисои худаш мумкин шоҳидӣ буданд. Сайт месохт Шаҳбоз, YouTube канал дошт. Мақсад чӣ треке ки бачаҳои айтим дар ҳамун давра. Ман ҳозир номбар мекунам. Ма, Йоген, Навик, Ралик, Кеш, MJ, Далер 91. Аки инами одамоиша ки Рейкл, чанд касе ки ҳозир ман номбар кардам, номошон дар ёдам истод ва бо бисёр бачаҳо бахшиш кардомеша номошон нагирифтиму аёдам биромадай. Репои ҳамаи ҳамин бачаҳо, яъне ҳамчун лейбл ё ки ё клан будем, бояд дар сайти канали Шаҳбоз мерафт. Яъне Шон-МС. ва чӣ хеле ки ҳамаи мо медонем ин ҷои ба ҷоиш нест, унҷа пул мегирӣ охӣ. Маслиҳат ҳамин буд ки мо ҳамаи мо дар чӣ намепартоем, дар FTG барои репафта намепартоем. Мақсад бояд дар сайти ҳавай партоем. ма чӣ гуфта будам ҳамунчен? Шаҳбоз ҳамин чизоро окей, мо дар сайти ту, канали ту мепартоем. Бо вуҷуда яъде гапи дига буд, ҳозир у гапора ма бугум нагум. Бугум минат мешава. Нагум меган нагуфтӣ. Барои ҳамин биё мегум. Минат нашава ва чӣ хеле ки шумо хиёл мекунем барои як мисра, ду мисра дар ягон трек хуш кардан ҳаққи устодӣ бошад, значит ма дар Шаҳбоз ҳаққи устодӣ дорум ва
اینا جداد میکنم یکون ویدیویی که برویا ادکاست کنه که ما در کدام رپش ای 4 مصرع کم نویسوندم در چی دوره جدیدون چی دوره ای تیم ده خلاص همه همیرا جمع فقط ما لیچنا ما نه یکون بچه ای تیم این چیزا نمیدونستن و این چیزا دوای گفتگی هم نیستن همه همیرا ما خودم لیچنا شعبوز گفته بودم که مقصد ای همی سری همی سوم ما در یکون سومتی ай просмотр, ай фоидаи сайт, ай фоидаи канал. Ва ҳаме чиза Шаҳбоз чӣ кард? Доля номаш кард ва мақсад хеле кӯтоҳ бигирем рӯмона байни халқ сиёҳ карда ки типа мо бояд доля бастем хеле бигирем оз ҳичкара доля намебанда бародаро муҳтарам мухлисои шонемси ҳич каса доля намебанда хеле гап нест иҷа ҳамун чиста вай буд мақсад ина мо мисол агар рептиҷӣ напартем уҷа иҷа напартем мо худмон барои худмон кор накунем ина хай харашо дар сайти канали ту мо да чӣ мерасад ҳамин чиз доля гуфта ма ҳама чиза дар назар доштем доля ҳам нагуфта будем мо ҳақ гуфта будем яъне ин ҳамун чизее ки чи каки будам шахираи авлод медиа бромад ай пишти ҳами доля навик ай респрош бромад ай пишти ҳами доля ҳама агане ҳамара доля баста будай ва инчунин ҳозир дар нимамен ма тоқи твера доля бастагиам ихе бигирем ленда авлода доля бастагиам агане вай аки чихе бигирем то што яке дар маршрутка мешинем вай танима пул дроз мекуна и чи доля и доля нест и ҷура и ҳамкория и бародария ва ма уже ку инами 4 сол хитам шоҳидӣ маам чизе меге намегем муҳтарам мухлисоишон дар комментария дар инстаграм дар таи любой видео дар киҷое меге намегем боя бор дига мегум проблемаи шумоа ма шумо ҳақиқати кумири хито намеген ма ҳақиқати хидма ва агар ки кумири шумо ҳами ҳақиқата ай ма қабул намекунем неми гапои мара ҳақиқата ай ҳаму кумири хидтон пирсен мақсад инам хали чизе меген намеген муна қабул бачо раҳмат не ки чизе ки Шаҳбозам ваъдатон дод ҳаму кумиртон ваъда дод то имрӯз дар гапаш наистода ай мора ҳақорат кунен мара ҳақорат кунен шум бибинен маи халиу хали ба як гапи дигашон мара ганда раздражат мекунад ҳами мухлисои муҳтарам шонемсира мега мара ай пишти шон шинохтиян яъне мара ай пишти шон шинохтиян ҳами комментарияда ответ ҳами комментарияи шумамо одамое ки ҳами комментарияра менависен мара ай пишти шон шинохтиян бачаҳо мара ай пишти шон агар мешинохтен ҳамчун элен ма дар ҳамин муддат ник маълиш мекардам ник ма ягон чизи дига мекардам карьерама ай сар мекардам ва ай ҳамахали комментарияра дар таги видеои ман нависондан як бор ҳаму кумиртона пирсен ки элена мо элна ай пишти ту шинохтем ё ки элна ай пишти ту шинохташӣ дар байни мардум ку ҳаму кумиртон чӣ ҷавоб метиҳад ва як бор ҳақиқата ай ҳаму кумиртон талаб кунен як бор ва баъди вай шумо вая шум намебинен сераоно ман медонам шуморо шумо вая нағз мебинен мембирен барош просто як бор ҳақиқата талаб кунен вай ҳаму ҳақиқата бигатона тамом какой-то контракто 2020 ки вай батл наброя ҳамаи ҳами чизо какой-то прокурор какой-то делаи 6/1 ҳамаи ҳами чиза ма видео намекунам ҳамура Шаҳбоза хича пирсен кадом прокурор ҳами делара маҳкам кард ҳаму прокурор кӣ буд чихе делара маҳкам кардан кадом контракто 2020 ки вай батл намеброя ва имрӯз овозаи наве ки охирон солиш дар репай барое ки 2020 меброя 2021 да бояд батл броӣ ё ин ки бо я фишкаи навай
баъди ҳаҷ омада никней маҳаллиш кардам, рестарт сар додам ба ягон ники нав. ё гап ҳаме ки агар ҳақиқат ки шумо ай талаб кунен, агар ҳақиқата бигатона хуб, агар талаб накунен ва вай нагатона, значит шумо ҳамат ҳамун гӯшои шумо дуруғда уже одат кардагай. Шумо танҳо дӯстдори гапи дуруғен. Вобаста ба историҳое ки мехонам барои шумо, на танҳо акози ман мухлиси шонада назар дорам. Умуман че мара иқа гап гуфтанд ва пешаи ӯ қадар ҳақоратое ки шумо менависен хитона мусулмон мегирен я хеле бандаи худо мегирен. Як гапи дигаре ки бояд хеле да мардаки ту номарди, ту ихали, ту ухали, ту барои сум ира ура кидат карди, чӣ дар кора як хеле да ҳамун ғарибӣ даже ака дод фарзанди падарта кидат мекунӣ барои сум. Ма барои сум кор мекунам, баъд чӣ? Ина бо инами навори охирон бо мегум ки ҳамкории ма кати вай барои сум буд ва зид биромаданашам барои сум буд. Чӣ хе вес да уҷа 20 кас кор мекардай, сума як кас мегирифтай, чӣ ба? Ту метавонӣ дар Россия равӣ кор кунӣ, 20 кас кор, инами 20 кас ҷамъ шавен кор кунен барои як кас. То кая олиг метавониш? Ё ки ту метавонӣ дар Россия барои кор кунӣ пул нагирӣ. Фаҳмо ака хеле дуру дарозу душевна гап зада ки ман дар ҷои саволи навбати ман додан дар хавотир чизистам. Саволи ман хеле буд ки ягон кас ё ягон чиз сабаб шида метавонад ки шумо қати шонитсид треки якҷоя буроред? Ягон чӣ? Хай ака дунё шидагае ки никогда не говори никогда. Не ки ман иҷози такаббурӣ накардастам, худ ман ягон кас нагирифтастам вобаста бо ба ҳамун комментариҳое ки мухлисои ҳамун нафар мада менависанд ва ман намедонам ин чиз кида дар кора. Боя бор дига такрор мекунам. Мада кус беса уда вообще дар кор неста. Дар муддати 4 сол 5 сол ман ягон бор надидам ки ё ки нашиндам, ак нигоҳам намекунам, ягон бор нашидам ки ҳамун одама ягон касам хали комментария бита. Ман бугум барои чи муҳтарам мухлисош, барои ки вай пешаки худаш саволоша тайёр мекуна. Вай инехе наметуна бишина, вай нам хали саволои неожиданида бишина ҷавоб дия. Вай пешаки саволоша мебина. Ҳамин саволора мешавад даҳа вай дода. Не ки вай саволое вибирад мекуна ки дар байни мардум ягон хе искажатса накуна. Ҷавоби ман дар ҳамин савол ҳамин хелае ки аввалеш ки никогда не говори никогда, вале ман хиёл мекунам ки ҳеҷ чиз ҳеҷ вақт ман бояд бор дига мегӯм ман ягон хел душманӣ ё ин ки нафрат ба ҳамун инсон надорум. Ва ҳар он чизе ки байни маву шон одамо хиёл мекунанд ягон нафрата ё душмания ё ягон вақт буд ё ҳози ҳаст, и айрӯи анаму комментариҳое ки менависен шумо хиёл мекунем ки ман ай пишти комментариҳои шумо шаҳбоза шум мебинам ё ки катиш душманам ё ҷангим ё ягон ҳеҷ хали нест. Ягон хали гап нест. Баъди ҳамун гап хабар шудан дар як ҷо ду ҷое ки дидамша катиш салом алейк кардаму гузаштам рафтам. Ва ӯ чизе ки шумо мегӯем барои сум, и барои сумам набуд. Шаҳбоз худаш прекрасно медонад, мо ай соли 2012 гапамон гирифтагиай. Яъне ягон бор дар видео ки рӯбарӯ барои шашбак шид ҳамунчунин мардум даракдор шид. Даракдор шид ки типа мо кати вай душманем ки ҳамун ҷа агар камтар одам ба ақл бошаву бишинаву ҳамун видеора як бори дига ҳамун вақте ки мо кати Шаҳбоз рӯбарӯем фикр куна, ягона одаме ки ҳамунҷа мехоҳад ки батли ҳамура бизгарона баҳри мухлисош ваъдае ки ӯ дар мухлисош додай, уҷа дар баҳона чӣ шид, ман намечтари майка намепӯшум, ман намечтари чӣ намекунам. Ин ҳози замоне расида ки силка конкурсое ки намезгаранд барои 500 сум 1000 сомон, любой конкурса реклама кардастиянд, любой букмейкера реклама мекунанд, любой чи реклама кардастен ку батл не, просто дар каналтон ами яхе вақт 15 видео подряд реклама мешава, бисёрита. ӯ вақт баҳона чӣ шида буд, я майка намепӯшум, я намечра вай намекунам, хай рафт. Фаҳмо акай Саид, саволи навбатии мо охирон бигӯем ҳамин як хоҳише ки шумо мехоҳед дар реп амалӣ шавад, ин чия? Охирон орзуи ман? Сол бигӯем ҳамин ягона орзуе ки шумо ҳамин волшебная палочка дошта бошед, ҳамон хе кунед дар реп ҳамон чиз шавад, чия?
дар репи тоҷик имрӯз бале бале дар репи тоҷик имрӯз ман як орзу дорам ки обновлят шавад репи тоҷик. яъне мардум дар як чиз зацикливаться накунанд. то есть чизи нав ва нав нав ба нав хостан гиранд ва чтобы реперо чизи нав каранд ба умеди номои кӯҳна, яъне як ситора дар таи худаш дар сояи як ситора чанд ситораи дигаву чанд таланти дига мемонада. хай ака ҳозир қин шидагиай номро овардан ва ёки дар ҳамин бозор даромадан. ҳамиқа орзу дорам ки мисол шунаванда уже ҳозир уже маълуме ки шунаванда медонад ки чӣ дар корашаву чӣ не. вале мутаассифона 30%. агар ҳамин шунавандое ки 30% медонанд чӣ дар корашаву чӣ не, агар ҳамин 30% 70% шава, репи тоҷик зинда мешава ва шояд зинда бимона. аихи рафтан гира реп мемра. фаҳмо ака саволҳои мо бугем ба охир расид. ҳазор омад акаи Саидакбар ки рӯзи шуден дар барномаи мо иштирок карден ва ба саволҳои мо ҷавоб доден. инстаграм ва ютуб каналҳои акаи Саидакбар айни ҳол дар экранҳои шумо баромадааст. майдони батл бехай ва инстаграми худшон. метавонанд ҳар як саволе дорен дар инстаграмшон нависонед, силкашон дар описание мешавад. бори дигар ҳазор омад акаи Саидакбар ки дар барномаи мо иштирок кардем ва розӣ шудем. агар ягон сухан дошта бошед дар охир, марҳамат. ҳичи зиндаву саломат бошед. ба фикри худтон кор кунед бачаҳо. умуман вай касе набошад. дар Тоқи ТВ подписаться. лайка ба помидор бизанед. лайка ба линк бизанед. ҳазор омад акаҷон. зинда бошед.